ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони паплинҳои туркӣ. Айни ҳол ман дар бозори Кормон дар дуконе, ки аз тарафи соҳибкорзан паплинҳои туркӣ ба фурӯш гузошта шудааст, қарор дорам ва хостам навороро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. чуноне ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, Туркия аз ҷиҳати сифат, молу матоъҳое ки истеҳсол менамояд, дар дунё ҷойи намуноро ишғол менамояд. барои ҳамин ҳам ман тавонистам як чанд намуди паплинҳои туркиро ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. Тоҷикистон ки ватани офтобӣ аст, дар вақти ҳавои гармӣ бонувону модарони мо ба ин намуди паплинҳо ниёз доранд. барои ҳамин ҳам ҳатто дар вақти фасли гармӣ сард шудан аз тарафи соҳибкорон якчанд намуди паплинҳо оварда ба фурӯш гузошта мешавад. дар вақти наворро ба навор гирифтан суҳбати озоде доштем ба фурӯшандаи ин дукон акаи Робия. ӯ тавонист як чанд намуди нархҳои паплинҳоро ба мо гуфта диҳад. Чанд сомон апана? 300 сомон. Санчадорше, инҷа Санчадор сангои наздик. 300 сомон бо дизайн. Сангои оригинал. Бо дизайн задагиёш 400 сомон. Инево сангои дизайнаш. Дизайнаш. Ин хел дизайн задагиёш. 400 сомон. Бе дизайниш 300 сомон. Айш чанд расветка апа? Айн ду расветка аст. Инам баркалон фирмини Blutex 180 сомон. Айнам ҳамчунин. Айн 4 расветка ҳаста. Иноям баркалон. Инам сух шуданике. Инам баркалон. Ана ино бармайдоҳош ҳастанд. Ино бармайдоҳош ҳастанд. ин бармайдоҳо 250 сомон. 4 расветка дорад. баркалоно Ана ибош чанд расветка дорад? Ино баркалона 5 расветка дорад. Blutex. Ино фирмини 280 сомон октовин сенаш. Набойне хелш аста. Айн 4 расветка. ин сангош оригинали ҷавскида бо. Санго ҳама оригинал Сваровски. Вай 250 сомон. Фирма Unitex ҳам ҳаста. Ино фирма Unitex. Иноам 280 сомон. 4-5 расветка дорад. ана рулоно ина пешида ино ҳама габардин кашмир 220 сомон. Афинои ғаф. Ё бесанчаошано? Бесанча бармайда 5 метриш як либос мешавад 220 сомон. Оптови сендаш. Аммо санчадорро кадомеша ки бесанча дар кор бошад меоемохем? Ҳаст, ҳамаш рулон бесанча ҳаст. Ин чанд? Ин 220 сомон. Як либос, а? Бо хеле дур. Бо 180 сомон дорад. баъд 3D ҳаста инҷа бо. Инҷа бо паплинои 3D ҳастанд. 5 расветкаяй 400 сомон октови сенаш. Ирам чанд расветка дорам? 5 расветка дорам. Дигар расветкаш чӣ хелиам? Ин дигар расветкаша? Ин нахе расветка дорам. Ё 400 сомон. Бо ин намудош ҳаста. Инам фирминиё. Ино 4 расветка ҳаста 300 сомон. Инам зур буданд. 4 расветка, ҳамаш расветкаҳои кушури хадавой аст. Ино 300 сомон. надори хеле чизое ки ман мегум надори. Тараф ҳамаш бармайда. барошон майда 5 метриш як либоса. 150 то 200
5 جورا нархошон. дӯстон шумо видеоро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири видео бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарие нависед. Ман бошам комментарияҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам Мегам ман ва мерам. то қадри имкон агар тавонед видеоро низ поделитсия кунед то дигарон низ огоҳ шаванд, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори мо мебошад. ҳамаи паплинҳое ки айни ҳол шумо дар навор мебинед, ҳамаи инҳо истеҳсоли Туркия мебошад, ки бисёре аз инҳо айни ҳол ба фурӯш гузошта шудааст. айсар ин намудо тагошон сафед пахтаи тоза барои ҳоҷиё. ида барои ҳоҷиё бисёр Ино мегиранд. баркалонҳо барои ҳоҷиё. Либосиш 200 сомон. 3 метриш 200 сомон. 3 метр кирта бурук мебирода ин барошон паҳманд. ё чанд симя напайгиро биярам нархошон. 280 сомон. Ина ай намуд 5 ранг астай. Ина флор. ай наму чанд ранга Ай апа? намуд 5 ранг астай. Баркалон фирма Unitex 280 сомон либосиш. инам зур буда ғавси Ай бедара. намуд астай. Сиёҳ, фиолетини, фиолетви, сабз, бардови. о ана болодана Ай намуд. инҷа дигар рангошон. Ай як чайна наздик демаш. ин хушрӯ буда инасан. Дигар рангоша инҷа метавонӣ ки суроғҳои мо бозори корон панҷум дарвоза тарафи пажаркаш Широк ҳидоят мебошад. ё бо рақамҳои дар экрани ин навор буда ба фурӯшандаи ин дукон ба тамос бароед ва аз ӯ тарзу сифати нархи паплинҳоро зиёдтар пурсон шавед ва ба бозори корон омода барои худ аз ин намуд паплинҳои туркӣ харидорӣ намоед. ва боқӣ ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ ва ризқи фаровонро таманно дорам. хайр то шумораҳои оянда.